дар деҳаи истиқлоли мавзеи олимтои ноҳияи Фархор бахшида ба солҳои рушди деҳот ва вусати тадбирҳои бунёдкорию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳалли мушкилоти сокинон аз ҷумла таъмини бехатарӣ ва ҳаракати мунтазами нақлиёт аз ҷониби бародарони соҳибкор Холиқовҳо дар ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳа ва ҷалби техникаи муассисаи давлатӣ нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия аз навсозӣ ва сангфарш кардани роҳи асосӣ ва ҳудуди деҳа идома дорад. Роҳи деҳаи истиқлоли ҷамоати деҳоти Зафар соли равон дар натиҷаи офати табиӣ аз ҷумла боришоти мавсимӣ пурра хароб гардида рафтомади нақлиёт хеле мушкил буд. Бо ин мақсад ва бартараф намудани мушкилоти ҷойдошта қисмати роҳи 2 километраи деҳа то роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва дар масофаи қариб 1 километр роҳи ҳудуди деҳа бо гузарониндани корҳои заминӣ ва тахту ҳамвор кардани доманаи талу теппаҳо аз нав барқарор карда шуд ва айни ҳол бошад бо истифода аз 10 адад техника ва 2 адад механизми роҳсозӣ сангфарш кардани роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта ҷараён дорад. роҳҳои деҳаи истиқлол аз омадани офати табиӣ амин сол хеле вайрон балангор шуда буданд. раҳмат ба амин соҳибкоро ки амин хеле иқдом гирифтанд, амин роҳҳоро аз нав сохта истодаанд. деҳаи истиқлоли ҷамоати деҳоти Зафар дар мавзеи Олимтой яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳия аст ки то ин давра дар ин роҳи маҳаллӣ сокинон дар рӯзҳои боришоти мавсими баҳор ва асосан дар давраи зимистон барои рафтомад мушкилӣ зиёд доштанд. соҳибкори маҳаллӣ Фазлиддин Холиқов иқдом гирифтааст ки баъди анҷоми корҳои сангфаршкунӣ дар қисматҳои алоҳидаи роҳ бо истифода аз панелҳои офтобӣ корҳои равшаннамоии ин роҳро то ҳудуди деҳа таъмин намоянд. бо саҳми бародарони соҳибкор Холиқовҳо барои дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ дар ин деҳаи дурдаст бунгоҳи тиббӣ низ бунёд гардидааст ки дар он мутахассисони маҳаллӣ ба сокинон хизмат мерасонанд. дар деҳаи истиқлол ки сокинон асосан ба зироаткорӣ, чорводорӣ ва чанд соли охир ба боғдорӣ машғуланд, дар доираи нақша чорабинии солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва истиқболи шоиста аз ҷашни фархундаи 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтар намудани вазъи инфраструктураи деҳот соҳибкорон иқдом гирифтанд ки бо тадриж дигар мушкилоти сокинонро низ бартараф